ҳамин гапа агар ки гуфтен ана ҳамун коркуно ё баъзе нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд моро пештар да бинависон. моҳи декабр биромад Тоҷикистон чанд қапас метавонад биравад. бале официальни трудовой договор яъне ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем ки ҳозир дар аэропорти Дамадед ва ҳамин чиз ба назар мераса, то шуморам огоҳ бошен. дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. аввалан ба ҳамаи шумо мегӯям ки касе ки мехоҳад барои дилпир будани худаш як бор бифаҳма ки патенташ сӯхтагиай ё оригинал дар ба задани Россия ҳаст, номери WhatsApp мебирояд, бинависен, проверкаи патент мекунад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. дар фурудгоҳи Дамадедова авиакомпанияи Уральский авиалиния дар назар мегирем, ҳамаша дар назар надорем. ҳозир бисёри нафарҳое ки аз Россия ба воситаи аэропорти Дамадедова ва ширкати Уральский авиалиния қати ба Тоҷикистон омаданӣ мешаванд, як мушкилӣ сарзадастай, ҳамин чиза хуб ба назар бигиред. яъне мушкилӣ гап сари чӣ меравад? вақти омадан шумо мерен регистратсия мекунед, мисол билета мегирен, ҳамун талон мегирен барои ҷои нишаст дар самолёт. аз шумо пурсон мешаванд ки мисол шумо дар куҷо нишастан мехоҳед дар дохили ҳавопаймо ва шумо мумкин мегӯед ки фарқ надорад куҷое ки бошад. ҳамин гапа агар ки гуфтед ана ҳамун коркуно аз пеши худшон мегиранд, дар ягон ҷо ки оформид мекунанд ба шумо талон метаҳанд дар ана ҳамун ряд, мисол дар ҳамун қатор ҷои нишасти шумо гуфта, баъдан дар шумо мегӯянд ки мисол бирен чек бикунед, биспоред барои ҳамое ки дар шумо худшон анаму ҷои нишаста нависта метинанд. ва баъд дар иҷа мисол шумо савол метаҳед барои чӣ, ва дар ҷавоб вайҳо мегӯянд ки иҷа ҷои платняй, ҳамун ҷое ки ӯ регистратсия кардагиянд шуморо барои нишаст, ҷои платняй. ба ҳамин хотир вақте ки шумо меравед мақсад дар ҳамун ҷо муроҷиат мекунед, барои ҳамин чиз боэҳтиёт бошед. мақсади гап баъзе нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд ҷои нишасти моро дар лави тирезамон, ё баъзе нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд моро пештар да бинависон ва огоҳ нестанд ки ҳамин пулакиай, ва дар охир ҳамин ширкат ҳам хеле условия бировардае ки ана ҳамин ҷоҳоро плат мекунад ва нархномаш аз 1000 рубл то 1500 рублай. вақте ки шумо ҳамун ҷоҳоро вибр мекунед, мегӯянд ки рафта чекам биёр. агар ки шумо баъдан бигӯед дар кор нест, мо отказ мекунем, ҳамин чиза дар у ҷоҳо намешинем, дигар мақсад ягон роҳ нест, мегӯянд аллакай мо оформид кардагием, шумо бояд ки чек кунед. ин чиза хостум ба маълумоти шумо бирасонам, касе ки ба Дамадед ва ба Тоҷикистон мебиёяд. Уральский авиалиния ҳам хеле тасмим дорад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, камтар ба саволот ҷавоб мегардонем. бихоҳед границаи Қазоқистон бирен, одамои боваринок қатӣ ва биёен документотона 100% кунед. агар одамое ки чорни списка даен ё ки документ надорен, ҳамин номерода муроҷиат кунед, ба дили пир граница мебаранд. мариям нависонда: ассалому алайкум, ман РВП дошум, 3 сол шид аннулировать кардам. аз сари нав супорам мешавад? омадам граница. сабаби аннулировать кардан дар чиай? аввал уро шумо аниқ ва дақиқ кунед. мисол баъдан аз сари нав барои ҳуҷҷат супоридан мушкилиҳои ҷиддӣ ки набошад, бале имкон ҳастай боз. раҷаб нависонда: ассалому алайкум, ака як бародарам номаш дар рӯйхати 120,000 буд. қапидан 1-2 рӯз маҳкамаш кардам, 2000 штрафаш кардам, ведварения кардан, срокш додан ки ай Россия бирояд. моҳи декабр биромад Тоҷикистон, чанд қапас метавонад биравад? ведварения аз 3 моҳа то 5 солара мешавад, яъне ин запрет навуездай. ура мо аз пеши худмон гуфта наметонем, аниқ карда наметонем ки чанд қапас метавонед рафта. асомуддинов нависонда: ассалому алайкум, барои патент официалӣ карда ба қайд нагирӣ, патент аннулировать мешавад мегӯянд, рост ё не? пешакӣ раҳмат. бале официальни трудовой договор, яъне ки касое надоранд, патент аннулировать мешавад. ба ҳамин хотир тафтиш кунед, ҳамун аввали видеоро гуфтагием, ҳамун одамода бинависонед, ин барои дилпирии худтон бародари азиз. усмон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон, ҳамин савол монда ҷавоб медодӣ. 15 марти 1998 мара ба хизмат даъват мекунанд. 15 марда 27 сола шида бошӣ? не, даъват намекунанд. ҷумаев нависонда: салому алайкум ака, ман 1 солу 2 моҳ мешавад нарафтам Россия, равам ягон проблема намешавад? хайр пешай рафтанат бира як бор шуғули аҳолӣ данёта проверка ки баъд ба дилпирӣ мераи, агар ки проблема надошта бошӣ. як нафари дигар нависонда: салом акаи юрист тиҷей, ман дар списка будам, лекин Тоҷикистон омадам. ҳозир агар бирам мешавад? 1 март омадам, моҳи апрел бирам мешавад? пешакӣ 1000 раҳмат. бале мешавад. ҳозир ки рафтен, документотона 100% кунед, дарҳол қонунӣ зиндагӣ ва кору фаъолият кунед ки
мисол депортатсия мекунанд баъди 30. абдукарим нависондай ҳаблава буд нашидай даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то ҳозира идома дорад ҳозир 80% шудагиай нақша беҳзод нависондай салом акаи сормон яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не нафарое ки як фарзанд ҳастед аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед шумо як нафари дигар нависондай ассалому алайкум акаи сормон ҳозирам дар Россия мешавад ки дар дигар ҷо экзамен биспорем справкаро дар назар дорам справка барои донистани забони русӣ ҷойҳое ки давлатӣ муқаррар шудагиай ҳамун ҷоҳо дар шумо иҷозат дорен ҳуқуқ дорен ки бирен имтиҳон биспорен ва справка бигирен ҷойҳое ки ғайри давлатӣ буд аз байн бурда шудагиай ва агар ягонташам монда бошад аз ӯ ҷоҳо нагирен чунки ӯ справка ба кор намебиёяд баъдан зиндаву сарбаланд бошед саволотонро метавонед бинависонед худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад